Хуш омадед бардоро ба канали Авто Ваҳдат. Бардоро мо дар мошинбозори Душанбе қарор дорем. Омадем бардоро мошинои сабукро пешкаши шумо кунем. Кадаме ки дар канали мо меҳмонай, обуна шавад, зангуларо зер кунад, то ин ки видеои наи мо бохабар бошед. Лайка биҷиқем бардоро, мо видеоро сар метем. Фикротонро дар таи комментария нависен, мошинои дархостонро нависен, мо видеои ояндада пешкаши шумо мекунем бардоро. Ва видеоро поделиться кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумоай. Кадоме ки ай маҳсулоти сохтмонӣ бохабар шидани ай, ман ссылкаша дар таи комментария ва дар описании мемонам. Будурен тамошо кунед нархҳои маҳсулоти сохтмонӣ бохабар шед. Фикротонро дар таи комментария маҳсулоти сохтмонӣ бинависен. Боз мо чизҳоро ба навор бигирем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бардоро. Видеоро то охира тамошо кунед, аз нархҳои мошино бохабар. Бардоро 07 соли 2012 буда. Мотор шакл 8 инжектор. Хай балонаш бардоро навай дискаш престиж. Коробкаш механик дай, потолок сафед. Наша 50 та туса бардоро. Бо савдо меша хай. Ҳолати мошин. Ин номрош ҳамакам дар дуруша? Номрош. Не, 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 не. Номрош дар дурушам дар бардоро. Там. 985 60 60 96 бардоро. Хай занг занед, маълумот худро аз соҳиби мошин дастрас кунед, бояд шак кунед. Опель Зафира бардоро. Соли 2006 буда. Мотор 1.6 инжектор. Тонировка чанд хай дига ака? Вагони тоза. Ҳолати балона бардор, дискаш престиж. Вагон дай бардоро. Вагон тоза, хай. Шу ду дар электро бардоро. Стенли лифт, мунтирол, 260 пробег, коробкаш механик, люк надошта хай бардоро. Хай ҳолати мошин бардоро. Нархаш 60 гуфтеста. Бо муомила дора хай. Аз номерашам мебинем. Номери телефоншон 93 46 468 78 38. Хай занг мезанем, маълумот худро аз соҳиби мошин раст мекунем бардоро. Мошин хай навай набохтан, надост, ман париша мегирам. Toyota Corolla бардоро, соли 2008, мотор 2.5. Ҳолати балоно бардоро. Ҳолати балоно хай дар ҳолати хуб қарор дорад, дискаш престижа. Салониш бардоро. Хай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Худонабо дидесем бардоро дар наво. Ягон ҷо задагӣ надорад. Задагӣ пуштагӣ. Дута электро сиденье лифт. Коробкаш механик, кондиционер кор мекунад. Люк дошта надора бардоро люк. Потолок сафедай. Салони хафиз бародарон. 80 гуфтеста бародарон нақша. Нақш 80 бародаро, номерои телефоншон Европа буда, ай вагон омадагӣ Европа. Номерои телефоншон 907 24 02 27. Ҳай занг мезанед, маълумоти пурра аз соҳиби мошин дастрас кунед бародарон. Опел Astra бародаро, соли 2000, мотор як 6 инжектор буда. 4 та баллон нав, дискош престиж. Аз ҳолати салонша мегирем. Салом бародарон. Дута электро бародаро, сиденье лифт. Килтошин бародаро пробегша бинем. Коробкаш механик, кондиционер дора ка? Кор мекунад? Кондиционер ҳам кор мекунад бародаро. Чанд таҷ гуфти ака? 49,000 бародаро нархш. Ҳолати мотор бародаро, хаб моторш нава тоза кардаги, аммо бохтаман бинед. Ҳамин номерот кор мекунад ака? Номерои телефоншон 906 11 44 44. Хай бародаро, занг мезанед, маълумоти пурра аз соҳиби мошин дастрас кунед. Тарафшон бурда нишон тонтун бародаро. Сечка бародаро, соли 2010 буда, мотор 2. Хай ҳолати баллонаш бародаро, 4 та скакаст. Престиж. Салонаш хай бародаро. Сиденье лифт да бародаро, 159,000 пробег. Коробкач механик. Ана авалатор бародаро, кондиционер кор мекарда, люк ҳам дошта. 68 та нарх гуфтеса бародаро, бо савдо меша хай. Номерот ҳам яка? 193 93 чанд? 93 169 169 10 10 бародаро. Занг занед, маълумоти пуррара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Видеои моро бародаро то охирша тамошо кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Бисёр бародаро мегӯям парвоша бинед. Хай бародаро, фикратонро бинависем бародаро, камудиёи моро бинависем, мо дар видеои оянда бо камудиёмона бародаро ислоҳ мекунем.